имрӯз дастаи мунтахаби тоҷикистон дар доираи омодагӣ ва бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ва осиё 2023 бозии таҷрибавии худро бо дастаи мунтахаби ироқ баргузор менамояд. Ин вохӯрӣ соати 21:30 ба вақти тоҷикистон дар варзишгоҳи Малик Салмон ар-Риёзии шаҳри Басра, ки дар он дастаи ФИҳА бозиҳои худро барпо менамояд, доир мегардад. Футболбозони тоҷик аллакай ба шаҳри Басраи Ироқ ҳозир шуданд ва аввалин машқҳои худро ба сомон расониданд. Сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Усмон Тошев, дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Муриддин Ҳасанов, Шорух Қирғизбоев, муҳофизатгарон Давронҷон Эргашев, Табрези Давлатмир, Аҳтам Назаров, Ваҳдат Ҳанонов, Манучер Сафаров, Зоир Ҷурабоев, Алиҷон Кароматуллозода, ним муҳофизатгарон Парвизҷон Умарбоев, Комрон Турсунов, Эҳсони Панҷшанбе, Алишер Ҷалилов, Муҳаммадҷон Раҳимов, Ислом Зоиров, Илҳомҷон Баротов, Абдулмумин Забиров, Хусраф Тоиров, Алиҷони Айнӣ, ҳамлагарон Шеридин Бобоев, Шаҳром Самиев, Манучер Ҷалилов, Рустам Соиров ва Нуриддин Ҳамроқуловро бо худ овард. Таваҷҷӯҳи хабарнигорони варзишии ин кишвар ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон хеле зиёд буд. онҳо дар аввалин тамрини даста ширкат карда бо сармураббии дастаи Тоҷикистон Усмон Тошев мусоҳиба анҷом доданд. ӯ дар суҳбат ба рӯзноманигорон арз кард, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба ин бозӣ тайёрии пухта дидааст ва бозии зебоеро бо дастаи мунтахаби Ироқ хоҳед дид. аммо дастаи мунтахаби Ироқ аз дастаҳои беҳтарини Осиё буда, бо сармураббияш Сречко Катанеси Словенӣ, ки таҷрибаи бой рангин дорад, метавонад фарқкунанда бошад. ҳам дастаи мунтахаби Ироқ ва ҳам Тоҷикистон ҳоло имкониятҳои худро барои давом додани мубориза барои роҳхат дар гурӯҳҳои худ аз даст надоданд. дастаи мунтахаби Ироқ ба ғайр аз бо Тоҷикистон бозии дӯстона барпо кардан, бо дастаи мунтахаби Непал ҳам инҷо як бозиро баргузор хоҳад кард. ин даста ҳанӯз соли 1986 дар бозиҳои гурӯҳии ҷоми ҷаҳон шарафи Осиёро ҳимоя кардааст ва соли 2007 унвони чемпионии Осиёро низ ба худ ихтисос додааст. дастаи Ироқ дар бозиҳои олимпӣ низ тавонистааст, ки соҳиби зинаи чорум гардад. имрӯз дар ҳайати ин даста як қатор бозигарон дар дастаҳои Эрону Қатар ва Канада бозӣ мекунанд. дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Қатар дар бозиҳои гурӯҳии ҷоми Осиё дар соли 2000 бо ҳам як вохӯрӣ гузарониданд, ки бо пирӯзии дастаи мунтахаби Ироқ бо натиҷаи 2-1 ҷанбаст шудааст. голи дастаи Тоҷикистонро Тоир Муъминов ба нишон расонида буд. ироқиҳо дар натиҷа аз ҷои аввал ба бозиҳои минбаъда роҳхат гирифтанд. тарли мухлисони футбол хуб медонанд, ироқиҳо ҳоло дар гурӯҳи С бо дастаҳои мунтахаби Баҳрайн, Эрон, Гонконг ва Камбодия барои бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ва Осиё мубориза мебаранд ва баъди 5 бозӣ дар зинаи аввал мавқеъ доранд. ин даста 3 ғалаба ва 2 мусовӣ дошта, то ҳол ба мағлубият дучор нашудааст. бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон кадом натиҷа ба даст меояд, мо аз бозии имрӯза маълумот хоҳем гирифт.